ана бинандагони азиз, чӣ хеле ки дидед механизми таъсири типи якуми баландҳасосият тасвир кардам. бошед оғоз кардам. Чӣ хеле ки гуфтам антиген ба организм дар типи якум бегона аст ва чиҷой аст. Чӣ хеле ки дидед, масалан дар системаи нафаскашӣ ҳангоми рафтем ягонҷо отдих кардем, ягонҷо бозӣ кардем, дар ҳамонҷа метавонем чангро фуро барем. дар натиҷа ана ин чанг ба шуш мефурояд ва дар бронхои шуш ҷойгир мешавад. ва дар бронхои шуш ҷойгир мешавад ки дар дохили бронхо макрофагҳо мавҷуд ҳастанд. макрофагҳо вайро фуро мебаранд. ин макрофаг аст. макрофаг вайро фуро мебарад. якта қаламҳои ранга як варақ гиред, тасвир кунед, хушрӯй дар ёдтон мемонад. хатман ана макрофаг вайро фуро мебарад. дар дохили шуш макрофагҳо ҳастанд. чӣ хел фуро мебаранд? чӣ кор мекунанд? дар дохили макрофаг ферментҳои лизосомавӣ ҳастанд, яъне ферментҳои таҷзиякунанда. вай антигенро таҷзия мекунад. лекин ҳамаи онро таҷзия карда наметавонад. дар антиген қисми фаъоле дорад ки қисми асосии фаъоле чӣ мегӯяд? қисми иммунологӣ мегӯяд. фаъоле дорад ки вайро эпитоп мегӯяд. эпитопро вай таҷзия карда наметавонад. ана вақте ки ана ҳамон ферментҳои лизосомавӣ атакуид мекунанд ба антиген, атакуид мекунанд. дар онҷо КДН рӯйнавис карданро сар мекунад. чиро? аҳборот дар бораи чӣ? аҳборот дар бораи ана ҳамин худи антиген чанг. ана вай ҳангоми таҷзия кардани лизосома худи антигенро вай рӯйнавис мекунад. ва MHD молекулаи 2 MHD дуюм молекулаба метиҳад. дар худи ҳамонҷа MHD молекулаи дуюм гуфтаги чиз ҳастанд ба ҳамонҷа метиҳад. ва аз ферментҳои лизосомавӣ таҷзия мекунад. чӣ хеле гуфтам ҳамонро таҷзия мекунад. эпитопи он боқӣ мемонад ва эпитопашро медиҳад. чӣ хеле бигӯм шуморо? ҳозир мефаҳмем, давомишда мефаҳмем. баъди ин чӣ мешавад? баъди ин рӯйнавис таҷзия кард ду қисмаш. дар инҷо т-ҳелперҳои типи дуюм т-ҳелперҳои типи дуюм мавҷуд ҳастанд. ёрдамчӣ т-ҳелпер дуюм чӣ кор мекунад? т-ҳелпер дуюм дар худ ду рецептор дорад. т-клетчаный рецептор, яъне рецепторҳои т-клетка, т-ҳуҷайра ва CD4 рецептор дорад. Т-клетчаный рецептор или CD4 рецептор вай дорад. CD4 рецептор ана ҳамон КДН маълумотро ба MHD молекулаи дуюм рӯй мекунад. ана ҳамонро ба худ қабул мекунад. CD4 Т-клетчаный рецептор бошад худи эпитопи худи ҳамон боқимондашро ба худ мегирад. вазифаи рецептор ҳис мекунад. ана чӣ хел бигӯм шуморо? масалан дар компютер PowerPoint ҳастанд. PowerPoint мо тайёр мекунем, валекин агар вайро рӯйнавис накунад, маълумотро рӯйнавис накунад, мо ягон вақт презентировать карда наметавонем. ягонҷо бурда вайро нишон дода наметавонем. чӣ хеле ки ба пульт идора мекунем, худи намухел чиз ҳаст намуҷа. ҳамон қаша дар ёд бигирем ки КДН рӯйнавис мекунад ба MHD молекула 2 рӯй мекунад. онро рецептор CD4 Т-ҳелпер ба худ қабул мекунад, ҳис мекунад. ана Т-клетчаный рецептор бошад, худи эпитопи онро ба худ ҷалб мекунад, ҳис мекунад. дар Т-ҳелпер чӣ мешавад? дар Т-ҳелпер митоз ба вуҷуд меояд. вай гени худро мекушояд.
генетический митоз ба амал меояд. Митоз яъне тақсимшавӣ, маънош тақсимшавӣ. Дар натиҷа якчандта моноклонални, яъне моно якчандта якта ҳуҷайра узр мешавад. вай холӣ неста, якбарани якта ҳуҷайра узр мешавад. Якта. Акун чӣ бачор ин хеле бисёр аст онҷа. Т-ҳелпер бисёранд, Т-ҳелпер дар худ дорад ду рецептор, ина ду рецептор дорад. ҳар якта Т-ҳелперҳои моноклоналне ҳосил мекунад, Т-ҳелперина ҳосил мекунанд ва дар натиҷа дар дохили ин ҳастанд. дар натиҷа чӣ мешавад? дар натиҷаи ҳамон генетический митоз ана интерлейкин 4, интерлейкин 5 дар вайҷа синтез карда мешавад. Интерлейкин 4, интерлейкин 5 синтез карда мешавад. Уже тайёр, мавод тайёр шуд. Интерлейкин 4, интерлейкин 5 тайёр шуд. Ана ин чикор мекунад? Вай ждат мекунад. Чиро ждат мекунад? Дар ин ҷо белинфаситҳо ҳастанд. Белинфаситҳо дар худ ранги ҳамон ТХБ ин ҳам рецептор доранд. Ин беклеточный рецептор. Рецепторҳои бета ҳуҷайравӣ мешавад тоҷик кишвар. Русӣ ба бисёр осонфаҳм аст, барои ҳам русӣ тестидам. Беклеточный рецептор. Вай рецептор дорад, ба вай низ ҳамон нафас мегирем, чанг мешинад, антиген дар рецепторҳош мешинад, ҳис мекунад. Ва дар натиҷа чӣ ба амал меояд? Дар натиҷа белинфасит чиқаре ин ждат кардеса доктор? ин аз ин ёрдам мепурсад. Ба ман ёрӣ бидеҳ ки ба ман душман омад. Ин ждатам намекунад. Ин наоборот атакӣ мекунад, ҳамона фаъол мекунад. чиқа бигӯм дутарафа мешавад дар ин ҷо. ана вақте ки ин ба ин муроҷиат мекунад, ин ба ин Т-ҳелпер ва белинфасит интерлейкин 4 худро рӯй мекунад. Интерлейкин ма бигир, ёрдам дар ко гир. дар натиҷа чӣ мешавад? дар натиҷа белинфаситҳо моноклонални, чиқаре гуфтам моноклонални. ин Т-ҳелпер моноклонални мегӯяд русиш қатӣ ҳосил мешавад. Белинфаситҳо инҷа белинфаситҳо бисёр ҳастанд. Белинфаситҳои камтар фаъол гашта ҳосил мешавад. ва дар натиҷа белинфаситҳо ҳосил шуда қобилияти антиген ҳосил карданро надорад. Қобилияти антитела бар зидди антиген ҳосил карданро надорад. чиқаре гуфтам ки дар боло антитела бар зидди антитела ҳосил карданро надорад. ва боз ёрдам мепурсад аз Т-ҳелпер чӣ кор мекунад? дуюм интерлейкини панҷума рӯй мекунад. Интерлейкин 5 яъне дуюмаш якумш рӯй кард, дуюмаш мондааст. интерлейкин 5ро ба ҳамон равон мекунад. Интерлейкин 5 ва дар натиҷа чӣ ҳосил мешавад? ҳуҷайраҳои фаъоли белинфасит яъне ҳуҷайраҳои плазматикӣ ҳосил мешавад. ҳуҷайраҳои плазматикӣ гиред, як ручка гиред, як варақ гиред, нависед, кашед, ёд бигиред бачаҳо. белинфаситҳои ҳуҷайраҳои плазматикӣ ҳосил мешавад. ҳуҷайраҳои плазматикӣ чиқаре бигӯм? ина яъне вақте ки белинфасит вай чанд омад, гуфт биё ман ба ҳамон мубориза мебарем, ба Т-ҳелпер муроҷиат кард. вай ба ин интерлейкин 4 дод, вай оружа синтез кард. Оружа синтез кард, вале тир надорад, бетир аст. ана бас интерлейкин 5 дуюмбора рӯй мекунад, вай тирдор мешавад. оружаи вай тирдор шуд. уже вай метавонад ки ҳамон душманро паронад. ана акнун аз ҳуҷайраҳои плазматикӣ ҳосил мешавад антитела бар зидди антиген. Антитела чӣ буд дар якум тип? Дар якум тип иммуноглобулин Е буд. Иммуноглобулин Е синтез шуд. ана баъди синтез шудан вай чӣ кор мекунад? Вай ягон чизро ждат намекунад. Вай уже тайёр ҳаст. вай мебирояд ба ҳуҷайраҳои фарқ ба ҳуҷайраҳои мечаспад. чиқаре гуфтам ки ҳуҷайраҳо ба дар типи якум ҳуҷайраҳои ҳамон фарбета тучнои клетка мегӯянд. Тучнои клеткада мечаспанд. чиқаре мечаспанд?
ана ҳамон чӣ мегӯям иммуноглобулин аз се қисм иборат аст, аз ду қисм иборат аст. ана инҷаша мегӯянд чӣ маъни дорад? ҳис кунанда, рецептор ҳис мекунад, ҳамон чиз чанг мебиёяд дар ҳамонҷо мешинад. дуюм қисмиш чист? дуюм қисмиш дуюмиш фетсек ном дорад. фетсек вай ба ҳамон ҷои нишасти антиген, ҷои нишасти антитела иммуноглобулин ба тушнои клетка. Тушнои клетка чӣ қадар? Тушнои клетка ана интори аст. Тушнои клетка ана ҷои шиш дорад барои ана. Вай меяд озод дар ҳамҷа мешинад. вақте ки шиш тушнои клетка вай бисёр ҳастанд ҷаноби фарбе. Чӣ гирифта моноклонали историяшдаги ҳар якташ меравад дар ҳамон тушнои клетка мешинад, бисёр мешинад ва он дар худи ана ҳамон шуш мебиёяд ҷойгир мешавад. барои чӣ дар шуш мемне? барои он ки дар онҷо чанг бисёр ҳастанд. чанг ба ҳамон ҷо дохил шудааст. чанг худи ҳамон ҷо дохил шудааст. ана ҳамон ҷо дохил шудагӣ меравад ждат мекунад. чиро ждат мекунад? чиро интизор мешавад? дуюм бора кай дохил мешавад ки ана ҳамон антиген, ҳамон чанг мубориза бар ин мегӯяд. ана ҳамон иммунитет иммуноглобулин антитела ана ҳамон бо давом дорад. расми сеюм вайро низ мефаҳмонам дар видеои оянда. ҳозир шумо ҳамон фаҳмонед, дар калото мегиред. дар видеои оянда чӣ кор мешавад баъде ки дуюм бора дохил мешавад? чӣ хел аллергия рух медиҳад? чӣ механизмҳо мегзарад? инро дар видеои оянда ба шумо мефаҳмонам ва барои ба шумо фаҳмонда додан ҳаракат мекунам. ана вақте ки чанг омад, антиген ба шуш диромад, тавассути дихательный система омад, системаи нафаскашӣ, вайро макрофагоситоз мекунад. фагоситоз чӣ? фурӯ мебарад. дар натиҷаи фурӯ бурдан дар онҷо қисми фаъоли эпитоп ном дошта аз антиген боқӣ мемонад. чӣ хел яъне? дар макрофаг лизосома, ферментҳои лизосома ҳастанд ки ба антиген ҳуҷум мекунад ва дар натиҷа эпитопашро ҳосил мекунад. дар натиҷаи ҳамон таъсир кардани лизосома дар онҷо низ қисми дигари макрофаг ҳаст ки КДН дорад. КДН рӯйнавис мекунад маълумот дар бораи ҳамон антиген ба MHD молекула 2 медиҳад ва дар натиҷа рецепторҳои ТХП вайро қабул мекунад. CD4 MH2 молекулаи маълумоташро қабул мекунад. T-клеточный рецептор худи ҳамон ангезанда худи ҳамон антигена қабул мекунад. дар натиҷа дар бораи ТХП генетический митоз мешавад. тақсим шавид моноклонали, яъне якта як бора бисёр, як ҳуҷайра бисёр, як ҳуҷайра фақат якта. барои ин бисёр ҳастанд дар ТХП-ҳо худашонро мепартоянд, худашонро ҷонашонро медиҳанд барои ҳамон ҳосил кардани антитела. ана дар натиҷа интерлейкин 4, интерлейкин 5 дар натиҷаи митоз ҳосил мешавад. ва белинфаситҳо вақте ки дар инҷо белинфаситҳо ҳастанд, белинфаситҳо вале бе ТХП ҳеҷ кор карда наметавонанд. айсто ба ҳамон инро ждат мекунад. кай интерлейкин 4 ва 5ро ба ман медиҳад ва интерлейкин 4ро рӯй мекунад. дар натиҷа моноклонали ҳар як ҳуҷайраи белинфасит бисёр ҳастанд, рецептор доранд. рецепторҳо бисёр ҳастанд. ҳар якташ якта ҳосил мешавад. бета ҳуҷайраҳои камтар фаъол гашта. чӣ хеле ки ба шумо гуфтам, я автомат ҳосил мекунад. автомат. баъд интерлейкин 5 меравад ба автомат тир мешавад. дар натиҷа аз роҳи тир дошта, яъне ҳуҷайраҳои плазматикӣ ба вуҷуд меоянд. ҳуҷайраҳои плазматикӣ қобилияти озод ҳосил кардани антитела дорад. дар типи якум антитела иммуноглобулин Е мебошад. иммуноглобулин Е ҳосил шуд. баъди ҳосил шудани иммуноглобулин Е он ягон чизро ждат намекунад. вай меравад дар ҳуҷайраҳои фарбеҳ мешинад ва аз қисм иборат аст.
ФЦ фав این قسمی حس کننده انتیگن و ФЦ جای نشست با حجره فربه میگوید در شش در راه نفسکشی انتظار می شود که دویم باره کی انتیگن با ارگانیسم داخل می شود هنگام دویم باره نفس گرفتن. یک چیز دیگر فقط یک نمود هر یک نمود انتیگن مثلا چند نمود می شود. یک نمود چند بشه یک نمود چند انا همون مکانیزم یک بار میگذرد. مکانیزم اینا همون خود این همون مکانیزم یک بار در حیات ارگانیسم در حیات انسان در ارگانیسمون یک بار میگذرد. اوجه با انا همون انتیگن انتیتلای بای تایور هستند دیگر دویم بار وارد شود و مکانیزم سینتز کردن انتیتلا رو گذراندن نمیشیند. این فقط یک بار میگذرد در هر یک ارگانیسم. انا همون قشر دارید کنید. خیلی تا ویدیوی آینده انتظار میشین همه کسی در ویدیوی آینده سیل نقشه رو میبرم. سلامت باشید.